ҳамада салом алейкум, бардор хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов. Хеле бахшид ки шумо маро кам диден, лекин имрӯз рӯзи фарорасидагие ки бояд дар ин мавзӯъ гап занем ва ин якумин видеои ман дар ин бора нест дар канали ман ва охирон видео дар ҳамин мавзӯъ, дар чунин мушкилӣ, дар ҳамин бора баромадагӣ буд дар канали ман ҳамон вақте ки ман аллакай дар Великобритания будам. Хеле ҳам ба наздикии кор рухдагӣ буд. Ҳастае одамое ки мисол тамошобин ҳастае ки блогер интихоб мекунад, ё ки мегӯяд кадом блогер, кадом кас чӣ хелае, ман бошам тамошобин. Ман мисол блогерро ба мувофиқи тамошобиношон баҳо метам. Мисол тамошобини анаи блогер масад хуб мефаҳмад, ё ки тамошобини ӯ блогер дига хел мефаҳмад. Тамошобинои ман мехоҳанд ки фаҳманд дар асл чӣ гапае. Ва ҳастанд дар инҷа блогерое мебароянд, хай дар ҳақшон давом мекунем, хай мусалмоно ба пеш, хай худованд мусалмонро кӯмак кунад. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Не, чунин набояд боша блогер ва ҳар як дуо кардан, ҳар як тамошобин худшам самостоятельно карда метавонад. Вақте ки тамошобин ба YouTube ворид мешавад, мекова дар ҳамин бора ягон блогера, ӯ мехоҳад ки фаҳма он чизеро ки намедонад. Ӯро шарт нест ҳай ёд буд ки дуо кун барои Фаластин. Ӯ ба ин дараҷа ту пой нестай. Тамошобин ба хотири маълумоти нав ба даст овардан ба YouTube ворид мешавад. Ва ҳар як одамое ки чунин фуфло талкат мекунен тамошобинтонда, дар нуки сӯзан бозӣ накунен. Вақти фуфло талкат карданда, шакли умумӣ истифода набарен дар калимотон. Яъне ки агар ки ба хотири худтона дар тамошобинтон ширин кардан, фуфлотона гузарондан, гап задани бошен, шумо бояд барои ин кора кардан дигар блогерора гап занен ай пуштшон ё ин ки пас занен. Ва хатогии шумо дар ҳамҷае ки ҳамаи блогеро ё ин ки блогеро мегӯянд. Дар ин калима ма ҳам ворид мешавам вақте ки шумо ҳама мегӯянд. Ва ма агар ки қатъи ма конкретно чақшидем, ҳар як калимаотон аз иди худтон истифодаем баро. Барои ҳамон минбаъд вақте ки ба хотири худтона ширин кардан мехоҳем дигар блогерро пас занен, баъзе блогеро бигӯем. Ҳама нагин. Барои он хотире ки ман автоматически ира нападени тарафи худам ҳис мекунам. Қабул мекунам, чунки ман блогерам. Нашуд фуфлое ки шумо талкат мекунед, ман ҳеҷ нагуфтесам, барои ки подписчикои шумо ҳамеро хават мекунад, окей кардан мегирен. А барои подписчикои ман боша, ман мегӯям ки бояд видео чӣ гуна шавад. Яъне ки мо дар ин видео гап мезанем, намегӯем ки хай ҳо дуо мекунем тамом. Ҳама медонад ки дуо кардан накора. Мо дар ин видео гап мезанем дар бораи оне ки ҳар вақт чунин мушкилӣ дар Израилу Фаластин рух метавад ба хотири чӣ ки мусалмонро дразнид мекардан ё ин ки провокатсия мекардан. ҳодисае ки айни замон рух дод, и аз дигаро фарқш дар онае ки провокатсия набуд. Пас чӣ кор шид сабаби ин? Ки дар инҷа метавонад прав боша? Масъалаи он иша ки чӣ қадар ин кор метавонад давом кунад? Ба ки ин кор фоида оварай? Худи Хамас чӣ гуна организатсияй? Барои чӣ дар бисёр кишварҳо мисол Америка, Европа ҳамчун организатсияи террористӣ ба ҳисоб меравад, лекин дар Россия не? Чӣ фоида худи ҷанги Израилу Фаластин ба Россия оварда метавонад ва причём дар инҷа Америка? Дар видеои блогер лайк мондан онира нишон медиҳад ки оё тамошобинаш ба фикри худи блогер розияй ё ин ки не. Яъне ки фикри ман ҳамиае ки халқи мусалмон бояд озод боша ва ҳеҷ кас мусалмона озор натиҳад, тем болӣ дар замини худаш. Агар ки шумо ба ин гапи ман розӣ бошен, дар видео лайк монен. Шахсе ки нав ба видео ворид мешавад, лайкҳои шуморо бина, позитсияи маро мешнава, мефаҳмад ки чӣ қадар одам ба чунин позитсия розиянд. Ва основной ҷое ки ба сабаби ҳамин хел ҷоҳо идеаҳо дар видео пайдо мешавад ё ин ки мешавад ҳолатое ки баҳсҳои калон мо мекунем, ҳатто чат қати мо баҳс мекунем. Ин дар телеграм канали ман мегзарад ки махсус чат дорем. Тамоми бародарое ки подписчикои пастаян ё ин ки ягон гапҳои ҷиддӣ мехоҳанд бизананд, дар ҳамон ҷоянд. Ссилкаи телеграм канал дар якум комментария закрепичтега. Будурен якум комментария чақ мекунем. ва бардор пеш аз мавзӯъро хубтар сар кардан мехоҳам як чиза бифаҳмонам ки ҳастанд махсус организатсияое ки дар махсус кишварҳо ҳамчун террористически ба ҳисоб меравад ва дар дигар кишварҳо не. Барои чӣ ман инро гуфтестам? Барои он хотире ки шумо мара правилно фаҳмед. Ман чизоеро мегӯям ки мисол ҳамин хел қабул шудагӣ, ҳамин хел принят шудагӣ, ҳамин хел фикр мекунанд. Ҳамаи онҳо маънои ӯро надорад ки 100% правилнанд. Яъне ки ман чӣ гуфтестам дар давоми видео мефаҳмед. Мисол мегирем худи ҳамин муноқиша бо Фаластини Изроил
оғоз мешава баъди ҳуҷуми Хамас ба Изроил ва Хамас ҳамчун организатсияи террористӣ дар Евросоюз ва Америка ба ҳисоб меравад. Лекин Россия дастгирӣ мекунад. Дастгирии Россия барои чия ё ин ки вообще мира дар давоми видео гап мезанем ва худи Хамас чӣ гуна организатсия ва кай ташкил шудагист. Яъне ки дар видео мо бештар дар бораи организатсияи Хамас гап мезанем ба хотири оне ки این مناقشه نو با وقوع آمدگی از دیگراش فرق داره. این ارگانیزاسیون سال 87 تشکیل میشوه همچون OOP. یعنی که در اول OOP تشکیل کرده میشوه همچون ارگانیزاسیونی که باید مسلمانایی که در تریتوری فلسطین زندگی میکنن حفظ کنن. لیکن بعداً OOP مبادل میگرده به چنین ارگانیزاسیونی که برای نابود کردن اسرائیلی ها میشوه. برای اون خاطری که لیدراش تغییر می‌یابند. از سال 93 باشه OOP دست میکشه از نابود کردن اسرائیل، یعنی که از هدفی پیش از این داشتهشون. حماس باشه همچون ارگانیزاسیونی خیرخواهی افیشیالاً اعلام میشود و همچنین او را معرفی میکنن لیدرای سوویتسکی. حماس اوج میگیره وقتی که فلسطینی‌ها میخوان تریتوری را از دست اسرائیل بگیرن که او به دست آوردگی بدن سال 67 در وقت جنگ 6 روزه که در نتیجه این جنگ اسرائیلی ها میتونن که پایتخت یعنی که یروشلیم بگیرن. تا این وقتی جنگ تنها طرف غربی شو گرفتگی بدن. سال 93 چنین سازشنامه امضا کرده میشود که در اونجا فلسطینی ها میگن از نابود کردن اسرائیل دست میکشن. عقد اسرائیل باشه OOP را قبول میکنه همچون نماینده خلق فلسطین. در وقت главаи فلسطین یاسر عرفات، پریمیر مینیستر اسرائیل اسحاق رابین و مینیستر کارهای خارجی شمون پرس صاحب نوبلسکی پرمیای صلح میشوند به خاطر این سازشنامه. یعنی که اگر کی خیلی فکر کنیم همش خوب انجام یافته، پس چگونه چی رخ داد که باز همش کشف شد؟ به خاطر آنه که با این سازشنامه نه همه فلسطینی ها راضی بودند. نماینده های ارگانیزاسیون OOP به دو گروه تقسیم میشوند. یکم چه سرداری میکنه ارگانیزاسیون فتح کی سردار این ارگانیزاسیون میشود یاسر عرفات. فاکتیسکی ارگانیزاسیون سرداری میکنه دولت فلسطین که официально ҳоло қабул шудагӣ набуд. А дигим гурӯҳ боша мешава Хамас. Яъне ки гап дар сари он мерава ки организатсияи Фатҳ чиста барои ҳифз кардан ва барои пешбурду беҳбудии худи халқи Фаластин мешава. Лекин Хамас боша камтар тағйир меёбад дар инҷа. Чӣ гуна? шумо дар видео мефаҳмед. мисол чӣ хеле ки дар ҷанг бо Украина Россия гирифт Вагнера дар миёни ҷанговарои ӯ маҳбусҳо буданд. یعنی که مشکلی اساسی که برای تین شدن در اینجا با وقوع میآید و سبب او میتونه خماس باشه. خیلی که اکسپرتا میگن خماس همین گونه ارگانیزاسیون هسته که نه به خاطر خلق، نه به خاطر آزادی ملت، به خاطر محض دین برآمد میکنه و از همه در چیزی که مثال میتونه بیس کنترل باشه و خودی خماس میتونه که سبب یگان مناقشه شوه اونیه که خماس самостоятельно میتونه حرکت کنه یگان کس نپرسیده یگان کس اجازت یا اینکه فرمان نگرفته. ایشا با یک چیز دیگه نشان میده که تا وقتی که یاسر عرفات زنده بود توانایی‌های خماس در فلسطین محدودیت داشتند. سوال در اینجا به میان میاد که چی در کار یاسر عرفات در توانایی‌های خماس محدود کنه در فلسطین. برای هم خاطر ما در تلگرامم در این باره گپ میشوه. ما در آخرین پست نویساندم که برادرها متاسفانه شما بیشتر نگاه میکنین کتاب و صورتاشو تماشا میکنین لیکن تکستش نمیخونین. به خاطر چی؟ به خاطر اونه که متاسفانه امروزا در سمی در جایهایی که شما اینفورماسیون را تماشا میکنین بیشتر پروپاگاندا و همو ارگانیزاسیون همو طرفی که میخواه منینی خودش برسونه همو چیزی که در خودش ویگنای همو را نشون میده و خلق عادی پروستا با یک ویدیوی 10 سکونده 3 سکونده و یا اینکه با یگان صورت میخیزن و باها میتین چون این باها دادن در کار نیست. تا این جای ویدیو را تماشا کرده باشین بعضی آدما ممکن فکری ما را نفهمند فکر درست فهمین. ما طرفدار اونی هستم که خلق مسلمان عذاب نتین خلق مسلمان آزاد باشن فلسطینی ها در زمین خودشونن. ما در این باره ویدیو کردگی میتونین که با پادکست که ویدیوی طرف بدورین تماشا کنین. لیکن ما در اینجا فهمونده هستم خودی ارگانیزاسیون ها در درون چگونه کار میکنن و چگونه میتونن تاثیر برسونن برای آرامی خلق در اصل. برای اون خاطری که متاسفانه بسیار تماشابین عادی آن را نمیفهمه که یک چیز هست آزادی خلق و یک چیز دیگه هست پلیتیکا و با هست سیم طرفی که دو طرف واپشه نمیدونن. یعنی که دو همسایه جنگ میکنه سیم همسایه دا پالوبومو
выгодно ва оё сеюм ҳамсоя вақте ки выгодно шай ва хотири ҷанг кардани ду тараф ягон чора намебинанд? албатта мебинанд. А тамошобиное ки омада ҷанги ду ҳамсояро тамошо мекунанд ӯ тамоман дар бораи ин сеюм структура фикр намекунанд. Агар розӣ бошен дар комментария лайк мудин ё ин ки дар худи видео розӣ набошен бинависен ки чӣ ба. По сути, агар мо хел бигирем, ман дар бисёр видеоҳо мегум худи ҷанг ба халқи оддӣ умуман дар кор нест. Ҷанг дар кор аст дар политика ё ин ки дуюм сеюм гурӯҳҳои дигаре ки мехоҳанд основной коршон барои сум кор кардан. Бале бардоро сум всегда сум управлят мекунам. Ва дар ин бора ҷанг гап занем ки масъала чӣ хел ҳамаи кор пайдо мешава, ҳамаи движуха чӣ хел мерава. Мешава бошад як видеои алоҳида гап занӣ. Ман дар ин видео намехоҳам ира хуш кунам. Просто ҳамихе мегум мегзарам мерам. Просто шумо думат кунен всегда чӣ коре ки рух мета, фақат фикр кунен ки ки да выгодна ҳами кор. Ва акун гап мезанем дар бораи оне ки чӣ гуна Хамас дар Фаластин сари власт меояд ва чӣ гуна машҳур мешавад. Ин дар вақти дуюм бор хестани арабҳои Фаластин бар зидди израилиҳо рух мета дар вақти муноқишаи Ал-Акс ки муноқиша давом меёбад аз соли 2000 то соли 2005. Мутаассифона дар ин муноқиша Фаластин наметавонад ки хеле ҳам дастовардҳои калон биёрад, лекин Хамас боша ба хотире ки хеле ҳам фаъол буд ба ҳама машҳур мешава ва худша муаррифӣ мекунад ба тамоми ҷаҳон. Ва як чизи дига хеле ҳам сабаби калон мешава барои сари власт омадани Хамас и марги ҳарифи ӯ, яъне ки Ясир Арафат соли 2004. Яъне ки аллакай бардоро бисёриҳои шумо худтон фаҳмидаистен ки дар чунин ҳолат хеле ҳам қинай ба даст овардан сулҳа. Ба чӣ хотир? Ба хотири оне ки дар дуруни худи кишвар, оне ки дар дуруни худи арабҳои Фаластин ба ғайр аз оне ки душманшон Израилай, бо дар дуруни худшон ду гурӯҳи ҳастае ки иш ба якдигариш фикрошон на он қадар мувофиқай дар ҳама ҳолат. Мисол мегирем як чизе ки тамоман байни Фатҳ Хамас фарқи калонае ки Фатҳ мисол мегирем дар худи Израил ҳатто организатсияи террористӣ ба ҳисоб намерава, лекин Хамас ба ҳисоб мерава. Ба он нигоҳ накарда ки Фатҳ ҳам метавонем бигӯем ки исломие мусалмоное. Ба он нигоҳ накарда ки организация ҳам боевикои Ал-Акса финансироват мекунад, ӯ худи солҳои 80 аллакай даст мекаша аз теракт ва ин сабаб мешавад ки ӯ созишнома имзо карда бутонанд ва ба чунин хулоса биёянд ки дар назди изроилиҳо ҳамчун организатсияи террористӣ ба ҳисоб нарава. Дар муқоиса ба Хамас ки Хамас чунин созишнома наметавонад карда бо Изроил. Яъне ки чӣ хеле ки дар аввал гуфтем мушкилии асосӣ ба ғайр аз оне ки душмани халқи Фаластин ин Изроиле, бо мушкилӣ дар дуруни худи Фаластине ки худи Фаластин ба ду гурӯҳ ва ба ду минтақа ҷидо карда мешавад. Дар ин бора гап мезанем ҳатман. Ва худи Хамас рафтор мекунад ҳамчун организатсияи независимӣ ки фаҳмо нестае ки ӯ чӣ мехоҳад ва дар давоми видео мумкин шумо фаҳмен, лекин барои муқоиса агар ки шумо фаҳмен мо метавонем муқоиса кунем организатсияи Вагнера, ЧВК Вагнера ки аз тарафи Россия ҷангид бо Украина ва ин организатсияи буд ки вайда фарқ надошт. Просто сум мегира барои ҷанг, ҳар як солдаташ сум мегирифт ва бо Украина мисол ҷангиданд. Ва шумо медонед дар ин бора чӣ гапошид, чӣ корушид, ҳамаш дар канал ҳастае, ба подсказка метавонед будурен тамошо кунед. Мо дар ин бора дроз гап намезанем. Гап мезанем дар бораи Хамас ки чӣ хубӣ ва ё ин ки чӣ бадӣ метавонад расонад дар худи халқи Фаластин. Албатта ки решениша хулосаша шумо худтон мебуроред. Чӣ хеле ки гуфтем Хамасе ки имрӯз боевик дора и ҳамчун организатсияи благотворителни оғоз шудагӣ буд. Баъди тамоми корҳое ки сабаби машҳурии Хамас мешавад, ӯ қадам мемонад ба сӯи власт ва баъди марги Арафат соли 2006 дар интихобот ғолиб мешавад ва правителстворо сардорӣ мекунад яке аз лидерҳои Хамас Исмаил Хание ки дар натиҷаи чунин интихобот ва чунин сарвар Фаластин зери санксия қарор мегирад. Хамас боша власта аз даст додан намехоҳад, розӣ намешавад ки дар натиҷа дар Фаластин оғоз мешавад ҷанги шаҳрвандӣ, яъне ки худи халқ розӣ набуданд ба чунин натиҷа. Фатҳ соҳиби соҳили рости Иордан мешавад, Хамас боша сектори газ. Яъне ки шумо тасаввур карда метавонед ки ҷое ки ба як азоб эътироф карда шудагиай тақсим мешавад байни ду организатсие ки дар дохили худи халқи Фаластинай. А дар берун истодагиай душман ба рӯи Израил. мефаҳмем ки ин чӣ гуна каша мешавад. Яъне ки агар ки шумо то ин вақта тасаввур карда натониста бошен, ман чизи дигара мегӯм ки
ба шумо осон мешавад барои тасаввур кардан. вақте ки Хамас соҳиби территорияи газ мешавад, аз оҷа намояндаҳои Фатҳ меронанд ва Фатҳ мефаҳмад ки ман худам наметавонам идора кунам Хамаса ва ӯ просто мехоҳанд ки Израил ин кора кунад, яъне ки розиам ба оне ки Израил Хамаса бишканад. барои чӣ? душмани душманам меган дӯсти манай. Хамас против Израил зада истае ку. пас барои чӣ дар худи Фаластин ҳамчун организатсияи неудобна ба ҳисоб меравад? ба хотири оне ки ино ҳеҷ каса гӯш намекунанд, самостоятельниянд, яъне ки основной фикршон дар бораи ин мина халқ намеравад. чӣ ба дар бораи чӣ меравад? дальше ягоне тамошо кунем видеоро. дар инҷа як кори хеле ҳам аҷиби дигааш меравад ки Фатҳ мехоҳад ки душмана моро яъне ки ба дасти дигар кас бикуша, лекин ин хеле ҳам кори хатарноке. яъне официална ба калима Фатҳ меяд ки дастгирӣ мекунад организатсияи Хамаса дар муҳориба бар зидди Израил, лекин фактически не. акнун дар инҷа дар сари тамошобин чунин саволи хеле ҳам хуб ба миён меояд ки барои чӣ хотир рӯз то рӯз харитаи Изроил калон шидаистае, мақсад яъне ки ҷанг ба ҷанг хуб нашидаистаю бадтар шидаистае. чӣ дар кора и худи Хамасда, худи Израилда, худи Фаластинда. яъне ки баъде ки фикрошон гуногун мешавад, баъди байни Фатҳу Хамас наметавонанд дигар интихобот карда, яъне ки имконият нестае барои сари власт омадани Фатҳ, чунки дар тарафе ки халқи Фаластин зиндагӣ мекунад зери таъсири Израиланд, ӯ халқ овоз дода наметавонад. дар кардан ки чӣ хеле мушкиле, яъне ки дар ҷое ки интихобот вообще нашавад дигар, ин хеле ҳам мушкилии калоне дар дуру ки мисол ягон одаме ки дар сари властаю наметавонад ҳамаро ҷазир карда истае, бояд интихобот шавад ки ӯ аша. аgar интихобот вообще номумкин бошад чӣ? ин ба мисли ҳастае ки мисол дар як балотае медурӯе ки вообще дига хита кашида аз ӯ балота наметавонӣ. тасаввур кунем ки чӣ гуна халқе ки дар дуруни худаш ду организатсия иш ба иш зидан метавонанд ки дигар душмана мағлуб кунанд. чӣ гуна? барои дигар душмана мағлуб кардан ту аввал бояд ки мушт ша, яъне ки ҳар як ангушта алоҳида метавонӣ ки бишканӣ. вақте ки ангуштҳо мушт шаванд, шикастани ин хеле ҳам душвора. яъне ки барои ғолиб шудан дар ин муноқишаи хеле ҳам калон Фаластин дар корае ки маҳз мушт шавад ва барои ин мушт шудан шумо аллакай то ин ҷаи видеоро фаҳмидем ки чӣ мушкилие ки мушт шидан наметавонад ин ангуштҳо. ва акнун гап мезанем дар бораи оне ки кадом кишварҳо Фаластинро дастгирӣ кардаистиянд, кадомиш не, барои чӣ кардаистиянд ва барои чӣ не. хеле ҳам муддати дароз ягона дастгирии калоне ки Хамаса мекарданд и Сирия ва Эрон буд, лекин ҳамаш тағйир меёбад дар вақти ҷанги Сирия. дар ин ҷа боша Хамас тарафи Сирия мешавад, ба хотири оне ки дар ин ҷанг организатсияҳои исломии суннитӣ буданд. албатта баъди наметавонад ки ин организатсия дастгирӣ қабул кунад аз тарафи правителствои Башар Асад. ҳамчунин бо Эрон ба хотири шия. лекин дар вақти охир Эрон хеле ҳам сахт дастгирӣ мекунад Хамаса. ба гуфти бисёр эксперто маҳз Эрон нақша кашидагияи ҳуҷуми Хамаса ба Израил, лекин худи Эрон официална ин кора рад мекунад. ва эксперто мегӯянд ки Эрон Хамаса дастгирӣ мекунад ба хотири оне ки мехоҳад ӯро баъдан истифода бара ҳамчун як роҳе ки мақсад ягон коре ки мехоҳад бикунад ба дасти дигар кас ва дар ин рол метавонад бозӣ кунад маҳз Хамас. чӣ хеле ки мисол Россия корҳои худша анҷом медод бо Вагнер, яъне ки дар бораи Вагнер мо гап задем, буд ҳамин хел муноқишаҳое ки Россия Вагнерро роӣ мекард ва баъдан мегуфт ки ин кори ман нест. будорен дар видео тамошо кунед. ва ҳамчунин Сирия ҳам оғоз кард барои дастгирӣ кардани Хамас, лекин штаб-квартирашона ба Сирия барнагардонданд ва ҷойгир шид штаб-квартираи Хамас дар Катар. Катар барои чӣ хотир дастгирӣ мекунад Хамаса? танҳо ба хотири мусалмон буданд, яъне ки бародари мусалмона бояд дастгирӣ кунад. ва Катар яке аз калонтарин финансисти Хамас ба ҳисоб меравад ба гуфти эксперто. ва албатта ки ҷаш ҳам қайд кардан дар кора ки тамоми халқи оддӣ бифаҳмад, чӣ хеле ки ман дар аввал гуфтам, тамоми ҷанг метавонад ки ба махсус ҷойҳо вигд набошад, невигд набошад ва бисёр ҷойҳо хеле ҳам
подла рафтор мекунанд, яъне ки нишон медиҳам ки мо шуморо дастгирӣ мекунем ҳамчун мусалмон ба хотири мусалмонӣ, ба хотири бародари мусалмон будан, ба хотири озод дигараш. Лекин агар мо дар ҷа нигоҳ кунем, Катар алоқа дора бо Эрон, яъне ки раз ки Эрон дастгирӣ мекунад якоида организатсияро, бояд ки иам дастгирӣ кунад ба хотире ки отношенияи худшон портид нашавад. Яъне ки политика дар инҷа хеле ҳам роли калона бозӣ мекунад бародаро. Ва инҷашам бо фаҳмидан дар корае ки Хамасда барои чунин оператсияро гузарондан хеле ҳам финансированияи калон дар корае ва ки бояд ин кора кунад. Бисёр кишварҳои исломӣ дастгирӣ мекунанд Хамаса, баъзеҳош отношенияшон на он қадар хубае. Чунин маблағе ки во сарф мекунанд дар ин оператсияшон танҳо аз як налоге ки аз ӯ территория дас меоранд ҷамъоварӣ карда намешавад. Барои тасаввур кардан ҳатто натонист ки куполаи Израил ракетаҳои вора ҳифз кунад, барои чӣ хотире ки хеле ҳам зиёд буд. Просто физически компютер наметонист вора ҳифз карда, вора определит карда, муайян карда ва манъ карда. Ва ҳамаи чира нишон медиҳад? Маблағи хеле ҳам зиёд ва финансированияи хеле ҳам зиёд. Гап мезанем дар бораи оне ки аз куҷо меояд ин финансирование ва барои чӣ? Оё барои действительно озод кардани халқи мусалмон ё ин ки не? Бо нигоҳ накарда ки дар Арабистони Саудиям отношенияи нисбати Хамас на он қадар хубай, лекин як чиз мо бояд логично фаҳмем ки тамоми давлатҳои исломӣ наметавонанд бигӯянд ки мо зидди озодии мусалмонҳои Фаластин ҳастем. Правильно? Бале. Ва дар инҷа мушкилӣ ба ҳисоб меояд ки агар ки ту зидд набошӣ, Хамаса дастгирӣ кӣ, но отношенияшон нисбати Хамас хуб нестай, пас бояд чӣ кор кунанд? Фаҳмидесин чӣ хел мушкилиҳо дар инҷа пайдо мешавад? Ишам гуфтан дар корае ки Хамаса на танҳо дар давлатҳои исломӣ дастгирӣ мекунад, аз тамоми ҷаҳон ҳастанд кишварҳо, ҳастанд организатсияҳое ки Хамаса дастгирӣ мекунад. Ва тамоми ҷаҳон барои чӣ хотир дастгирӣ мекунад? Барои он хотире ки Хамас ҳамчун намояндаи халқи Фаластин хича эълон кардагӣ, барои он хотире ки сари власте ва тамоми кӯмакҳое ки меояд ба Хамас, бисёр тамошобинҳо дар Telegram канал дар ҳамҷа менависанд ки мисол барои чӣ дигар кӯмак намекунанд, дигараш мекунанд. Тамоми кӯмакҳое ки аз тамоми ҷаҳон меояд, ино ба дасти намояндаҳои Хамас мераванд ва ӯ дар навбати худшон чӣ кор мекунанд? Сарф мекунанд албатта ки дар Яроқ, албатта ки тамоми ин сумо через ӯ мегзара ку дар Яроқ ва мондагиша дар ягон кори худшон ва аз ҳамада миқдори камша баъдан албатта ки ба халқ. Чӣ хеле ки маълума бояд ки халқ дар тамоми ҷанг дар ҳама ҳолат дар назди власт бояд ки дар ҷои аввал беста, лекин дар факт мутаассифона халқ дар ҷои аввал нест барои баъзе кишварҳо, барои баъзе ҳолатҳо. Акнун гап мезанем дар бораи тавоноиҳои Хамас. Барои чӣ хотир худи Фаластин агар ки нахоҳам, наметавонанд ӯро нобуд карда. Як ҷора гирифтагиам, фақат наметавонанд ӯро гирифта, барои чӣ хотир ва чӣ қадар бақуввате. Боявикош танҳо дар сектори Газ ба ҳисоби миёна аз 10 то 20 ҳазор сарбоз ба ҳисоб меравад ва яроқҳои ҳарбишон боша хеле ҳам ҷолибай ва хеле ҳам зиёдай ва гуногун аз ракетаҳои зидди танкӣ ҳисоб карда бо ракетаҳое ки куполаҳои Израиля метавонанд зада. Ҷанге ки айни замон дар Украина рафтеста хеле ҳам зиёд ба ӯ имконият нишон дод, роҳҳои ҷанга нишон дод ки метавонанд аз дронҳо истифода баранд ва аз дигар техникаву технологияҳои замонавӣ. яъне ки бисёри шумо аллакай аз видеоҳои пешина ва аз тамоми муноқиша медонем ки Израил ҳамин хел купола дора, мисол дар болош железни купола мегӯянд, як намуд системаи оборона ҳастай барои ҳифз кардан. ӯ якмин дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад ки любой ракетаро бояд ҳифз кунад, лекин ҳуҷуми Хамаса ҳифз карда наметавонад, барои чӣ хотире ки 200-300 ракета як бора сар дода мешавад. Просто физически компютер наметавонад ки определит кунад ҷойҳое ки аз кадом тараф кадомаш омадаест, ишаб гардона уша дигаш. Ин чира нишон медиҳад? Хеле ҳам зиёд доштани яроқу аслиҳаи ҳарбира. Ва гап мезанем дар бораи оне ки чӣ имконият додааста ба Фаластин зарбаҳои бештар ва зарарҳои бештар барасонад дар Израил дар муқоиса ба ҷангҳои пешина. Оне ки якумаш дар Хамас мо гуфтем яроқ аслиҳаҳо хеле ҳам зиёд доранд ва дуюмаш ки Израил наметавонад муайян кунад худи боявикҳои Хамаса. Яъне чӣ хел? Дар сектори Газ мисол дар ҷойҳое ки ӯ қарор доранд, ӯро наметавонӣ фаҳмида, наметавонӣ фарқ карда аз халқи оддӣ. ин аз як тараф душвор мешавад барои нападат кардани изроилиҳо ба Фаластин, и хубай, лекин аз як тараф дига бадай барои чӣ хотире ки дар натиҷаи чунин ҳолат метавонад ки халқи оддӣ бимра. Видеоҳо дидем дар Телеграмҳо мепартоянд порчаҳои видеоҳоро ки мақсад зану кӯдак мурдагии дигар барои он хотире ки ино просто определённо ҷидо намешаванд, бигем дар дуруни халқанд. Ин мушкилии хеле ҳам калоне.
ва агар мезанем дар бораи Хизбалла ки дасти кӯмак дароз кардагиай ба Хамас, барои чӣ хотир? Оё ин кӯмак метавона хуб боша барои халқ? Инҷоша хуб қайд карда накорай, барои худи организатсияи Хамас не, барои халқи Фаластин метавона хуб боша ё ин ки бад? Ва чӣ дар кораи Хизбаллада дастгирӣ кардан Хамаса? Хизбалла мехоҳад ки дар Ливан давлати исломии шиитӣ бисозад ба мисли Эрон, лекин дастгирӣ кардастай суннитора дар Хамас. Интересно? Ва чӣ метавона дар инҷа бадӣ биёра ё ин ки хубӣ биёра? Якумаш ки айни замон на он қадар хуб, яъне ки сахт дастгирӣ кардастай, но дастгирӣ рафтаистай далишта, намедонам чӣ хел мешава, лекин агар ки конкретна сахт и кора ба души худ бигира, хеле ҳам и кор, яъне ки ҷанг бардавом мешава, барои он хотире ки ӯ хеле ҳам қудрати хубтар дорад чем худи Хамас. Ва як интереси худаш барои чия дастгирӣ кардани Хамас ки ӯ зидди Израил просто, яъне ки ба хотири Хамас не, ба хотире ки душмани душманам дӯсти ман аст мегӯям ку. Вот ба ан ҳамин хотирае ки ҷое ки тарафдори шиитияй сунниторо дастгирӣ кардастай. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ин суннито душмани ӯан. Яъне ки бинен просто ман намефарад чунин ҳолато ки ҳама фақат интереси худаш қати кор мекунад, интереси худша нигоҳ мекунад. Ва ин чӣ маъно дорад ва чӣ гуна таъсир мекунад ба халқи Фаластин? ҳозир агар ки хом мои хел фикр кунем, мегӯем ки ҷанг ки дур давом кунад, дур чӣ кунад, мумкин аст ки тамоман Израила нобуд кунанд. Но дар давоми ин вақт халқи оддӣ мемира ку, ин бар ягон хел фоидаи халқ нест. Конфликт чиста дипломатически, чиста политически кори астае ки ӯ бояд давом биёва, чандин гурӯҳҳои дигара фоида аз ин халқи бечора хиёл мекунанд ки ӯ дастгирии модан барои мо кори хуб кардаистанд. Не чи аз ӯ тараф шай, чи аз ин тараф шай. Мо гап мезанем дар бораи халқи оддӣ. Любой намуд ҷанг барои халқи оддӣ и минус ай. Акнун гап мезанем дар бораи чӣ гуна рафтор дора Россия нисбати Фаластин дар ин ҳолат. Якумаш ки и худи дастгириш не, вообще худи ҳамин конфликте ки байни Израилу Фаластин рух додаистай, ба он нигоҳ накарда ки Россия тарафи Фаластинай дастгирӣ мекунад. Аз аввал дастгирӣ мекарда тараф Фаластин буд ва худи Хамас ҳам ҳамчун организация террористӣ дар Россия маъруф шудагӣ нестай, қабул кардагӣ нестанд ин хел чиза. Но худи конфликт дар Россия выгоднай. Барои чӣ? Барои он хотире ки чӣ хеле ки мо медонем, Россия ҷангидастай бо Украина ва тамоми кишварҳои ҷаҳонӣ боё дастгирӣ кардаистанд Украинара. Ва дар ин ҳолат бо ҳастанд ҳамин хел кишварҳое ки дар айни замон дастгирӣ кардаистанд Украинара, дар ҳамин ҳолат метавонанд дастгирӣ кунанд Израила. Вақте ки ӯ Израила дастгирӣ кардан, диққат чун мисол Россия фикр мекунад ки сустар мешава тарафи Украина ва ин кор барои Россия выгоднай. Хел кардан чӣ хел кӯрӯи калон мерава. Ҳар як действия ба манфиату корҳои шахсии худи ҳар як кишвар мерава. ва ҳамчунин гап мезанем дар бораи оне ки чӣ гуна Египет рафтор дорад нисбати ин муноқиша ва тарафи ки астае. Ва як чиз дигаша хеле ҳам шумода ҷолиб мешавад ки Израил дасти кӯмак хостаистай аз Египет. Чӣ хел вообще ҳамаро ҳайрон мекунад. Бароям то охир тамошо кунем. Яъне чӣ хеле ки гуфтем, на Хизбалла, на Хамас дар Россия ҳамчун организация террористӣ ба ҳисоб намераванд. Аллакай аз вақтҳои Советский Союз дар конфликти байни Изроилу арабҳо дастгирӣ ба мусалмонҳо мекард. Дар аввали яроқу аслиҳаҳо буд ки яроқу аслиҳа мефиристод бо арабҳо дар вақти ҷанг кардан бо израилиҳо. Баъдан созишнома дар Амрико мешавад ки Советский Союз мекуна барои сулҳ бастан байни Египет ва Израил. Фаластина боша чӣ хеле ки мақсад ҳоло рафтор дорад нисбати Амрико, Россия чӣ хел рафтор дорад? Ҳамин хел фикр мекард. Мисол ҳамчун бештар тарафи Америка дар мисол хел монандӣ дорад. Чӣ хеле ки ҳоло мақсад вақте ки бо Украина ҳуҷум кардан, гуфтанд ки ин тарафи усуно рафтаистанд, уже ай бывши СССР нестанд, уже тарафи бегонаҳо рафтаистанд барои ҳам хотир. Ва чунин рафтор доштанд нисбати Фаластин дар вақт. Россияи замони ҳозирӣ боша хуб рафтор доранд бо худи намояндаҳои власти Фаластин ва ҳамчунин бо Хамас. Ва Хамаса ҳамчун организация террористӣ ҳисоб намекунад. Акн нигоҳ мекунем дар ҳаминҷа ҳолате ки одам дар ду стул мешинад. Яъне ки чӣ хеле одам мегардад.
бо он нигоҳ накарда ки организатсияи террористӣ ҳисоб кардагӣ нестаи Россия Хамаса, лекин ҳуҷума ба Израил зидиш гап зад, кори хуб нагуфт, яъне ки қабул накард, хуб напазируфт. Ва дуюм ҳолаташ, баъзашон дар Фаластин дар территорияи Фатҳай, на ин ки дар территорияи Хамас. Ва намояндаи Россия дар Фаластин дар территорияи Фатҳай, на ин ки дар Хамас. Яъне ки то есть получается чӣ хел ҳолатай? Ту зидӣ ё ин ки дастгирӣ мекунӣ? Вроде бы, короче, да ду саштаге бигем мешава. Барои чӣ хотир, чӣ дар кораи чунин рафтор кардан, чунин ҳолат барои мисол чӣ лозимай? Барои он хотире ки тарафдори Израил нестай. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки Израил ба Европа, ба мақсад ба Америка бештар наздикӣ дора ва ба Россия муомилаи хуб надора. Яъне ки личный интересай. Душмани душманам, дӯсти ман аст мегӯям. Фикри халқи бечораро ихе бигирӣ, ҳеҷ ка намекуна, ягон кас намекуна, ягон тиш намекуна. Аллакай чӣ хеле ки фаҳмидем, барои ҳал кардани ин мушкилӣ Россия ягон хел кӯмак карда наметавона, ягон хел таъсир расонда наметавона ба Хамас. Хамас худаш решат мекунад чӣ кор бояд бикунад. Яъне ки барои худи халқи Фаластин ягон хел хубӣ карда Россия наметавона. Лекин дар ин кор таъсир расонда метавона ягон тараф гирифта и тарафай у тарафай Египет. Чӣ гуна? Ба хотири халқи Фаластин ё ин ки ба хотири хубии Израил. Чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, ба он нигоҳ накарда ки Египет бо Израил чақ будан, вақтҳои ҳамихе буд, лекин ҳоло хубан то ҳамун дараҷаеро ки барои переговор ва барои кӯмак кардан дар ин мушкилӣ Израил аз Египет кӯмак дархост кардааст. Ҷолиба. Ва ба ғайр аз ин бо хе маълумот ҳастай ки Египет пешакӣ миёнаравии худша пешниҳод кардагиай дар ин кор бо Израил. Ва ин миёнаравӣ ба фоидаи кияй? Албатта ки ба фоидаи Израил бояд бишава. Барое ки дархост аз Израилай ку, а Израилда чӣ гуна бояд ки переговор бишава бо Хамас, бо ёрии допустим Египет. Израил тинч кардан да оз ҳоло чӣ надора, ният надора. Яъне ки переговор ба хотири хубии халқи мардуми Фаластин намерава. Яъне ки баъди ин қадар ҳамла, баъди ин қадар коре ки гузаштак, Израил мехоҳад ки қасос бигиранд, ҳамаи корро бо баръакс вайнои 10 вайнои 100 вайнои дигар бикунанд. Яъне ки фаҳмидисен чӣ гап рафтааст? Ва чӣ гуна метавонад дар ин кор таъсир бирасона Египет ва барои чӣ хотир аз Египет дархост мекунанд? Барои он хотире ки Египет действительно миёнаравай дар байни худи сектори газ ва Израил. Ба чӣ хотир? Ба хотири оне ки территориална сарҳад хеле ҳам наздикай ва ягона вход виход барои роҳҳои даромад тавассути Египет дора аъзои сектори газ. Чунки дар ин тараф вариант неста дига ин тараф хати бар доду гирифт кунӣ. Фақат ҳамун тараф хати мекунад. Бигем дар углай сектори газ ва тарафи Египет фақат ҳаракат мекунад. Ва дар ин кор хеле ҳам роҳи хубай барои идора кардан тавассути Египет Израил сектори газа. Дар сектори газ ба он нигоҳ накарда ки хеле ҳам ҷои хурдай, хеле ҳам количествои зиёди халқ зиндагӣ мекунад. Ва Хамас бисёр туннелҳо истифода мебаранд барои аз як ҷо ба як ҷои дигар ягон чиза ҳаракат додан, овардан, ворид кардан, баромадан ё ин ки худшон ба ягон ҷо рафтан доранд бо ҳамчун туннелҳо ки ҳамаё тавассути КПП-ҳои границаи худи Египтае. А вақте ки Египет бихоҳад розӣ шава барои ҳамкорӣ ё ин ки ҳамкорӣ кунад бо Израил, шумо медонед ки тарафи ушиданда уже тамоми ходҳои сектор газа метавонанд, тамоми ходҳои Хамаса метавонанд маҳкам кунанд ва уже коре кунанд ки Хамас требованияи ӯро иҷро кунад. Инҷашам гуфтан дар кора дар видеои пешинам гуфтагӣ будам ки пеша ҳамаи корҳо сектори газ дар зери идораи Израил буд. Вақте ки он Фаластина байни арабҳо ва евреҳо тақсим мекунад, сектор газ таҳти назорати мусалмонҳо мешавад. Лекин арабо дар инҷа ягон хел государство сохта наметавонанд ва сектор таҳти назорати Египет мешавад. А Израил иҷора аз дасти Египет соли 67 мегирад ва сектор таҳти назорати ӯ то мобайни солҳои 2000 меравад. Ва ҳам хе маълумот ҳастае ки Израил хостае сектор газа ба Египет баргардонад, лекин ба чӣ хотири Египет ин кора нахостае? Ё ин ки чизеро медонист, ё ин ки чизеро зарани нақша кашидагӣ буд. Барои чӣ нахост гирифтан чунин туҳфара? Ва аз ҳамин ҷа метавонӣ фикр кунӣ ки барои чӣ Египет бо Израил вақте буд ки чақ будан, имрӯз бо созанд. Барои он хотире ки заминеро ки кашидан гирифтан бо обратно оказывается додианшон
ва ё розӣ нашидиам бигиранд, ё ин ки ҳардаш ягон нақша доштанд, кӣ медонад. ва дар охир дар солҳои мо Израил мехоҳад ки аз ин минтақа озод шавад. ӯ ба хулосае меоянд ки ин минтақара байни ду халқ ҳамин хеле тақсим кунанд ки ӯ наздики бад бо якдигаришон зиндагӣ накунанд, яъне ки мусалмонҳо бо израилиҳо. нақша қабул мешавад соли 2004 ва аллакай дар соли 2005 21 организатсияу қабилаву дигар Израиля бо ҳамроҳи аслиҳаву ярӯхошон мебароранд аз территорияи сектори Газа. ва албатта ки дар ҳамаи ин маслиҳат Фаластин иштирок кардагӣ набуд. яъне ки дар инҷа хеле ҳам спорҳои калон меравад то ҳоло ҳам ҳастанд ин баҳсҳо. ҳамин хеле мешавад ки коре ки бояд намешид, яъне ки ин территория таҳти назорати Хамас мешавад. яъне ки хеле фикр кунем ҳамаи чизое ки мо гуфтем ягонташ наздик намекунад барои сулҳ дар Фаластин. пас чӣ бояд кард? агар хеле фикр кунӣ камтар логически ин номумкине ки мисол ягон давлати дигар, мисол напустим Америкаро гуфтем дар аввали видео, кӯмак кунад барои мисол Израилда барои тамоман полностью Фаластина аз дасти мусалмонҳо гирифтан. ин кор невозможно. агар бигем арабо мақсад дар ин кор медоранд, дахолат мекунанд, чӣ хеле ки дидистем на он қадар хуб, чӣ хеле ки интизор буданд. фақат ягона дар инҷа коре мешавад ки политически байни худи ҳарду халқ, худи израилиҳо ва худи фаластиниҳо ҳар як тараф ҳам бояд ки як чизира мисол қурбонӣ мекунанд, аз барш мегзаранд ягон чизои ягон принсипҳои худшона, ягон корҳои дигаршона, властҳошона ҳаракат мекунанд ки власт ҳамин хеле бошад ки дар дуруни худи кишвар муноқишаву ҷангу норӯзигӣ набошад. мисол чӣ хеле ки ҳоло мо дидистем дар дуруни худи Фаластин мақсад дута группировка ҳастанд, дута тарафи ҳастанд ки фикрҳошон хеле ҳам гуногуна ва ҳардуш як шуда наметавонанд. ин тараф мехоҳад ки допустим ҷанг кунад, ҳуҷум кунад, ӯ тараф намехоҳад, лекин ин тараф всё равно мекунад. ин хеле ту наметавонӣ управлят кунӣ. просто шумо тасаввур кунед ки дар як хона як марде ҳастае ки ҳамаро гӯш мекунад. мисол падари хона, падари ҳамун хонадон ки аз ҳама калонай, мисол кӯдако, ҳамсараш ҳама гӯш мекунад. аз шумо тасаввур кунед чунин ҳолатиро ки дар ҳамуҷа баъди падар модаршонай, лекин модаршон ҳам мебурояд дар уровни падаршон мақсад баҳс мекунад. допустим падараш мега бачам брай магазин ячира биёр, модараш мега не намерава, ман намехоҳам брава. падараш не ман роӣ мекунам, модараш не ман намехоҳам брава. шумо тасаввур кунед ки дар ҳамуҷа чӣ гуна беҳбудӣ мешавад дар ин хона, чӣ гуна пешравӣ мешавад, чӣ гуна ӯ ба хулосае меоянд ки як кори хуб кунем дар хона, чӣ гуна ӯ хубии фарзандошона мехоҳанд. мисол уш мега ман мерам костюм брукш мехарам ки мактабда хуб либос пӯша брава, иш мебура мега не шортикш биги басайша. ё пакаршон ҷанг кардисан соли мактабии гудак мегзарад. бале сиркнопешкун кардан, яъне ки конкурент доштан дар власти дуруни кишвар хубай, но конкурент дигай, норӯзигӣ дигай. мисол конкурент допустим мегирем дар як минтақа як кас шаҳри калон, мисол як кас раиси калонай, дар як шаҳри дига дар минтақаи дига як кас дига иш гуноҳҳои иша мекова мега, иш гуноҳҳои иша мекова мега, иш ба корҳои уш розӣ неста, иш ба корҳои иш розӣ неста. дар ин ҳолат ҳар ду тараф ҳаракат мекунанд ки дар назди халқ хубтар битованд, ҳамон қадар беҳбудӣ кунанд дар ҳамон территорияи худ, чунки противникшон гуноҳшона наёва. дар натиҷа пешравӣ мешавад, пешравӣ давлат, пешравӣ халқ, пешравии ҳама, ба хотири оне ки ҳар дуоиш хатиш муқоиса кардастем. ин пешравӣ а оне ки дута организация ки дар дуруни ҳастае ки иш вообще зидди ишанд ки просто ба тарафи минусовой, ин хубӣ намеёрад. яъне ки фаҳмидем шумо чӣ хел мешава ва мутаассифона ки ин гапҳои моро мисол шумо ки дар комментария менависед ё ки ман мегӯм фақат мо шумо мешнавем ва ӯ шунавида наметавонанд ва сухани мо ҳам он қадар вазни надорад ки ӯ бишнавану ин хел кора кунанд. но хай чизе ки аз дасти мо омад гуфтем, чизеро ки метонистем гуфтем ва боқӣ аллоҳ кӯмакшон кунад. аллоҳ на танҳо ӯро тамоми халқи мусалмоне ки дар тамоми кураи замин аста ё ки мумкин аз замин ягон сайёраи дигадан бо агар бошанд, ҳамаша нигаҳбон боша ва ҳамаро кӯмак кунад. ҳамамона ҳамада хайр. фикри худатон дар комментария бинависен, лайка фаромӯш накунед ҳатман. то видеоҳои оянда.